салом бародарои азиз, барномаи нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо пешкаш карда гирдем, ана ҳамон саволҳоро мо ҳозир ҷавоб метиҳем. хушбахт асадулло навистааст: салом бародар, як чиз пурсиданӣ будам. ҳамин як намуди камера ҳастае, номаш квадрокоптер. қариб ҳамаи мо дидагием, медонем ки дар ҳаво парвоз карда камера мекунад. мехоҳам фаҳмам ки дар Тоҷикистон онро истифода бурдан мумкин аст ва чӣ гуна? мегӯям бо вай камера кардан иҷозат набуда, каме маълумот медодед. хушбахт бародари азиз, ба тариқи ана ҳамин гуна камерае ки худат ном гирифтӣ, ба навор гирифтан дар ҷумҳурии Тоҷикистон, вақте ки ту ҳамон чиза харидорӣ мекунӣ, аввалан мере ба амният, яъне ки ба КГБ мере, дар ана ҳамонҷа ҳамон аппарата ба қайд мемонӣ ва баъд амният ба ту иҷозат метиҳад, иҷозатнома метиҳаву ту бо тавассути иҷозатнома метавонӣ ба навор бигирӣ. ана боз барои ба навор гирифтани ана ҳамон чиз, яъне ҳамон чиза истифода бурдан, ту литсензия мегирӣ. Литсензия гирифтани ана ҳамон барои тӯи маъракаҳоро ба навор гирифтан ё ки дигар чизҳо, агар ки фаъолияти ҳамин гуфтагии маро бикунӣ ва агар ҳамин фаъолията карданӣ набошид, танҳо мерай аз амният иҷозат мегирӣ. валиҷон тв нависад: зинда бошӣ бародар, ман савол надода ҷавобҳои лозимаро аз видеоҳои шумо мегирам. раҳмат брат. ташаккури зиёд бародари азиз, ва ба дигарон низ тавсия метиҳем ки видеоҳои пешангинаи моро даромада тамошо кунед ва саволое ки ҷавоб гирифтагӣ нестен, мумкин ки ҷавоб мегирен. фарух пардаев нависад: салом ака, дар бораи аблава маълумот медодӣ? пешакӣ раҳмат. мо як видео дар бораи аблава кардем, даромада амро тамошо кунед. зиндагӣ нависад: салом ака, ман як савол дорам. мо дар русия ҳастем, аз Тоҷикистон аз бонк қарз дорем. дар ин рӯзҳои хонанишинӣ кор намекунам, супорида натавонистам. имрӯз вазъиятро фаҳмондам, мегӯянд ки мо ва фарқш нест, бояд супорем. пагашенитона дорад? ягон роҳ илтимос ҷавоб гардонед. то ана ҳамин рӯз ягон фармон ромадагӣ нестае ки мисол пардохт кардани пагашенӣ қатъ карда шавад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ана ҳамин бора чорабинӣ мумкин ки бикунад, барое ки бештари бародарҳо дар Федератсияи Россия қарор доранд ва онҳо дар ягон ҷо кору фаъолият накардастанд. ана ҳамин чизҳоро давлат ба назар мегирад ва ягон пешниҳоде мекунанд, мумкин ки қатъ карда шавад то як муддати муайян. варзиш тиҷаи нависад: салом алейкум акаи Сорбон, ман дар як конкурс лексус буридам, лексуса надоданд. ман метавонам ягон ҷода шикоят кунам, масалан прокуратура. да ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед, илтимос. варзиш тиҷаи бародари азиз, аввалан дар қонун мумкин нест ана ҳамин чизе ки ту мақсад гуфти ба мо гузарондани конкурса ва аз ӯ чӣ аз илми дунявӣ бигирем ва чӣ аз илми исломӣ бигирем, ҳамин чиз мумкин нест бародар. аз қонуни давлат ҳам ҳамин чиза манъ кардагиянд ва ҳамон шахсое ки ҳамин хеле чорабиниҳоро ташкил мекунанд, агар ягон кас аз болошон арзи шикоят кунанд, ҳатман ба ҷавобгарӣ кашидан мешаванду ва ӯ чизеро ки ту бурд кардагӣ ба ту супорида намешавад бародари азиз. муслим видео 96 нависад: ҳамсинф бародар коро тенҷае давом те, ман ҳар як видеои навта интизорум. рости гап дар иҷа ман надонистам ту кадом ҳамсинфи май бародар. агар ҳамин видеоро тамошо кардаиста бошӣ, дар инстаграми ман бинавис, дар оҷа суҳбат мекунем, ба хотире ки номат навистагӣ нестае, ман намедонам ки ту кӣ бародар. хоҳиш мекунам бинавис дар инстаграмам, барое ки аллакай мактаба буд карданмонам хуби гандак 7-8 сол шид ҳамсинфҳоро беҳад ёд кардагием. як хел ҳамсинфа намеёбӣ ки қатъиш суҳбат бикунӣ ё ки дигар вобихӯрӣ ягон ҷо бишинӣ. саикомил раҷабов нависад: машааллоҳ, беҳтарин худо ҳамавақт беҳтарин бошед. худо Тоҷикистонро дар паноҳ нигаҳдор бошад. омин. кулоби бача нависад: чиба дар бораи патент ҳичӣ нагуфтем, чӣ шид фармони патент? видео карда партофтем аллакай ки то 15 июни соли равон муҳоҷирон аз пардохтани пули патент озод карда шудагиянд. мага 95 нависад: акаи Сорбон, салом алейкум, ҳамин саволамда ҷавоб дем. моҳи майда граница ҳуй нашавад. агар мо дар моҳи май гостекзамин дорем, заоч намехонем, ҳоло бошад дар Россия ҳастем, чӣ мешавад? дар ихели ҳолатҳо ба назар мегиранд ягон мушкилӣ намешавад ба донишгоҳи шумо ва хондани шумо, сайди роҳи шумо намешавад ҳеҷ чиз. беҳрӯз 08 нависад: ассалому алейкум акаи Сорбон, аввалин комментария ва мегуфтен қоида ва қонунҳои штраф кардани милитсияро дар автомобил ва дар кадом ҳолатҳо ба қонуни чанд сумаи мувофиқи қоида вайронкунӣ ҳаракат дар роҳ. мо дар ан ҳамин бора як видео кардагем, ана як
7-8 видео пештар айнами видеое ки тамошо кардесай будро номи видео нависагие ки гайра съёмка кардан мумкин аст ё ки не. Дар ана ҳамуҷа ман ҳамаи моддаош қати ҷаримаош қати фаҳмондагиам тамошо кардам барномаро. исроил нависад: салом алейкум, ман мехоҳам дар бораи ҷудошавӣ аз акди ЗАГС. ман дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастам. метавонам бе иштироки ман ЗАГСа бекор кунам? албатта бе иштироки шумо мешавад танҳо дар як ҳолат ба воситаи Daverns, яъне ки шумо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи ягон мисол бародартон ё падартон ё модартон Daverns роӣ мекунед ва баъдан бе иштироки шумо ана ҳамон мурофиаи судӣ гузаронида мешавад ва сари вақт мақсад дар як бор муроҷиат кардан акди никоҳи шуморо бекор намекунанд. баъд аз муҳлати оштишавӣ бекор карда мешавад. Растаман Таҷик нависад: яка дар бораи патент ва граница кай ҳуй меша? як видео кун ки мо метавонем аз як шаҳр ба шаҳри Россия рафта. ана ҳамин саволда ҷавоб гӯ. бародар оиди ҳамин Россия ман оқадар маълумот надорам, чунки шумо дар уҷа қарор доред. аимада бисёртар шумо медонед ки дар уҷа чӣ гап шудааст. ва оиди патент гуфтем ки патент то 15 июн пардохт намекунанд муҳоҷирон. оиди границаҳо ба фикрам ки ҳамаи границаҳо ҳолиам маҳкаман ҳеҷ ҷо рафта намешаванд. Сафарбек нависад: салом алейкум ака, ба ҳамин савол ҷавоб деҳ. агар муж қати зани 40 шикана чанд сол ба ҷавобгарӣ кашида мешавад? давогар айдавош гузаштагӣ бошад. дар иҷа чизеро ки худат қайд кардӣ дар чанд модда қуш карда мешавад. яъне ки дар моддаи 237 қисми д ё қисми с қуш карда, то есть дар моддаи 237 қисми д қуш карда мешавад. ана дар моддаи 112 қуш карда мешавад, 113 ё ки 116. ана ҳар якта ҳамин моддаҳое ки ман номбар кардам оиди лату кӯб кардане ва дар иҷа ҳолатҳо дорад. мисол агар даъвогар ки аз даъвош гаштагӣ бошад, мутобиқи қонун агар ки ягон кас дигар даъво надошта боша, мумкин ки ҷарима кунанд, ҳабс накунанд. ва агар ки даъвогар аз даъвош нагзарад, ҳатман ба ҳамин моддаҳое ки ман номбар кардам яке аз ҳамин моддаҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. шаҳрванд Колия нависад: дар бораи ки дар Федератсияи Россия хизмат кардастаю, агар Тоҷикистон биёя ба хизматш мебаранд ё ки не? дар иҷа камтар саволаш дароза, ине ки мафҳуми саволаш дар бораи ҳамия бародар дар ки ҷое ки хизмат кунӣ накунӣ то ва яъни билет мегирӣ аллакай хизмат озод мешавад. инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ва видеоҳои мо камтарак дер биромадааст, ба хотире ки вақтмон тангӣ кардааст. вақт ҷудо мекунем, мебием якчанд видео ба навор мегирем, бо аз пай кормон мешем. иншааллоҳ ки бо худованд саломативу тинҷирабития бо шумоем бародаро. дар канали ма юристи ҷай подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед. намакасам.